ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Тамошобинони гиромӣ, айни замон қарор дорем дар назди бозори Корвони шаҳри Душанбе. Марҳамат дӯстони азиз, аз ин тараф бозори Корвон, навастройкаҳои Корвон, маркази савдои Ҳафт Ахтар, заправкаи Газпром, шоҳроҳи Душанбе Бохтар ва дар ин тараф бошад мактаби нави замонавӣ, айни ҳол сохмонаш рафтааст. ҳавлии имрӯзаамон дӯстони азиз намин мебошад. пушти Ҳафт Ахтар дар ҷойгир ҳастем. Марҳамат навастройкаҳои Корвон ва роҳи калон. Аз хона то бозори Корвона тақрибан 200 метр мебошад. дарвозаи худи ҳавлӣ зебо мебошад дӯстони азиз. 2 сотиқ замин ва 7 дар хона дорад. Марҳамат аз ин тараф навастройкаҳои Корвона дида метавонед ва худи ҳавлӣ. 2 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 та ҳоҷатхона бо ҳаммом, кухнӣ, ошхона ва подвал. Хулас ҳамаи шароитош беҳтарин мебошад, документошам 100%. Аз ин тараф ҳоҷатхона бо ҳаммоми берунӣ, худи бинои дуошонага, подвал ва аз ин тараф бошад дӯстони азиз ошхона ё ин ки дегдонхона. навора ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. бисёр баъд гап намезанем, рафтем. аз ҳоҷатхона бо ҳаммоми берунӣ сар мекунем. ҳавлӣ 2 та ҳоҷатхона бо ҳаммом дорад. дуюмгиш дар даруни бинои дуошонага, анехтараш бигӯем дар такхонаш. акнун мегзорем ба худи хонаҳо. марҳамат дӯстони гиромӣ, дар якум ошона қарор дорем. дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷра. дар ин ҷо зинапояи дуюм ошона ва зинапояи такхона, яъне подвал. дар подвал дӯстони азиз кухнӣ, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ҳафтум ҳуҷра ҳаст. марҳамат аз якум ҳуҷраи истиқоматии якум ошона сар мекунем. хеле ки мебинед дӯстони гиромӣ, таъмири хона хуб мебошад. ҳама поло ламинат, потолокош натижной. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона ҷойгир мебошад дар пушти Ҳафт Ахтар, назди бозори Корвон. дар наздикии хона дӯстони гиромӣ, худи бозори Корвон, мактаби нави замонавӣ ва ғайра. боз аз бари хона тамоми намуд маршрут мегузарад, ба любой кунҷи шаҳр рафта метавонем. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. дарозии потолокҳои хонаам қариб 3 метр мебошанд. сёмкаи якум ошонаро ба анҷом расондем. акнун мегузорем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона дӯстони азиз, чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра ва шашум ҳуҷра мебошад. боз хали балкончаам ҳаст. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. масоҳати ҳар як ошона тақрибан 70 метри квадратӣ мебошанд. масоҳати обши хона, яъне якум ошона, дуюм ошона ва такхона, обши ҳамаш 210 метри квадратӣ мешаванд қариб. мегузорем ба панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. подвал, яъне такхонаи ҳамин ҳавлӣ ҳамчун ранг як ошона мебошад. чӯбаки таъмираш мисли якум ва дуюм ошона аст. баъди сёмкаи дуюм ошона такхона нишон медиҳем. аз ин ҷо дӯстони азиз заправкаи Газпрома дида метавонем ва шоҳроҳи Душанбе Бохтар. мегузарем ба шашум ҳуҷра. охирон ҳуҷраи дуюм ошона мебошад. акнун мегузорем ба такхона.
дар ин ҷо дӯстони азиз ҳоҷатхона бо ҳаммом, кухнӣ ва ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар таги зинапоя боз як ҷои холӣ ҳаст ва дар ин тараф дари берунаи подвал. сар мекунем аз ҳоҷатхона бо ҳаммом. дар дуюм ҳоҷатхона бо ҳаммом термекси 80 литра мондагианд. дар якум гиш ки берун да буд дӯстони азиз термекси 50 литра мондагианд. яъне обши ҳавли дута термекс дорад. мегузарем ба кухнӣ. ва мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳафтум ҳуҷра. нархи ҳавлӣ бошад 800 000 сомонӣ, 71 000 доллар ё ин ки 5 миллиону 337 000 рубл. нархи ҳавлӣ боз арзон ҳам мешавад, фақат фурӯшӣ мебошад, яъне алиш ё ин ки иваз намешавад. рақамҳои бош дар рӯи экран. ҳар дуи номер 100% кор мекунанд ва рақамҳое ки охирашон 682 мебошанд имо доранд. хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳавлӣ таъмири хуб дорад. дар ин тараф бошад бинои ошхона ё ин ки дегдонхона. касе чӣ хеле мефаҳмад. дар ин ҷо дӯстони азиз дегоҳи 80, 60 ва 30 сантиметра мондагианд. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 2 сотех замин, 7 дар хона, 2 та ҳоҷатхона бо ҳаммом, 1 та кухнӣ, 1 та ошхона. боз подвалам ҳаст. документҳои хона ҳамаш 100%. свет ва обшам ҳама вақта мебошанд. ҳозир напори обшам нишон медиҳем. хона ҷойгир аст дар пушти 7 ахтар, наздикии бозори Корвон, тақрибан 200 метр то бозори Корвона мебошад. тамоми маршрут аз назди хона мегузарад, ба любой кунҷи шаҳр рафта метавонед. нархи хона 800 000 сомонӣ, 71 000 доллар ё ин ки 5 миллиону 337 000 рубл. рақамҳои соҳибош дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 682 мебошанд имо доранд. ба ҳамин набормона ба охир мерасонем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. бо дом тиҷей бошед.